Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созатин, хубатин, саломатитон хубай? Чӣ хеле ранги ҳар дафъа мерум, бародарои ҷон, як хушхабари хуб дорум. Кор барои бачаҳои оча, чисто от души, бачаҳои ғариб. Кадоми коргаре ай дасташ плитка млитка мея, сразу бинависа. Ва чӣ хеле ки гуфтам, нигоҳ кунед, бачаҳои очаи ҷон, ина чӣ хеле ки мебинем, бачаҳои очаи ҷон, корсоз на вакансия, салон красоты М Войковская, требуется парикмахер универсал. Вот выход 2000, опыт от года, выплаты каждый день 50%, стрижки, уютный салон, приятный коллектив, хороший руководитель, пиши, звони на сайте, WhatsApp дора. Работа да стройка, плитка задан, панҷ одам медиҳад. Ва кадоми мехоҳад кор кунад, плитказан бошад, дар ҳамин номерои поён занг мезанад. Ва дигариш: на стройку требуется малярники, зарплата аз 60 то 55, ва патент и тройку всё даём, задержка зарплата нет, задержка надорад, бародаро, мегӯяд. Занг бизанед, бохабар шавед. Худованд нигаҳбонтон бошад. Курси имрӯзаи мо, ногуфта намонад, 1000 рубл 171 ва 172 дар ҳар банк ҳар хел, яъне Спитамен банк, бонки Эсхата, бонки байналмилалӣ ҳар хеле. Бародаро, лайк, подписаться ро фаромӯш накунед. Видеои мо маъқултон бошад, бо видеои ояндаро ждать кунем, бо корҳои нав мешавад, дар видеоҳо мепартом.